нархи орд дар чанд рӯзи охир 35 сомонӣ арзон шуд. Ба гуфти фурӯшандагони бозори панҷшанбе ҳафтаи охир арзиши орд аз 265-270 ба 230-235 сомонӣ поён рафт. Сабаби асосии поён рафтани нархи маҳсулоти аввалияи рӯзгорро дар кам харидор гаштани он медонанд. Нозимҷон Тоҷибоев 9 сол мешавад ба фурӯши орд машғул буда ба ҳодисаи кам харидор гаштани орд аввалин маротиба дучор мешавад. Мегӯяд ки тӯли як моҳи охир савдо дар бозор суст шудааст. Сабаби дигари поён рафтани орд дар бозорҳои кишвар ба гуфти Нозимҷон Тоҷибоев ба овозаҳои 2 моҳи охир рафт медиҳад. пештар як моҳ бар ҷудоям ин ғуллаҳо киди ҳама вай кадан ордои бисёр харида захира када мондан. ҳозир манакун ҳамин моҳ мисол 10 моҳ байни 10-15 рӯзи савдо беҳад суст. рӯзое мешавад ки савдо нест гуфтанам мумкин де. фурӯшандагони орд мегӯянд ки дар ҳоли чунин рафтани вазъият дар бозори орд нарх поён хоҳад рафт, зеро дар ҳолати нахаридани ин маҳсулот муҳлати истифодаи он гузашта ба ҷайби фурӯшандагон зарари ҷиддӣ ворид месозад. воридоти гандум аз ҷумҳурии Қазоқистон ба роҳ монда шуда ордҳои босифат дар корхонаҳои истеҳсолии кишвар тайёр мешавад. орди 50 килограмми навъи якум дар бозор аз 230 то 235 сомонӣ ва навъи дуюм бошад аз 200 то 208 сомонӣ арзиш дорад. чанд моҳ қабл нархи орди якум баробари орди навъи дуюм ки имрӯз дар бозор ба фурӯш бароварда шудааст баробар буд. фарқияти нарх аз соли гузашта гӯем камтар қимат шудагӣ буд. ҳозир амин мобайни 10-15 рӯз сар нархҳо фуромад. фарқияташ якум дуюм сорташ вай фарқ мекунад. нони сал сурхтар мешавад. барои дуюм сорто нонои ордои якум сорт сифаташ сафеду хушрӯтар. фарқияти нархаш то 20 сомона фарқ мекунад. якум сорт то дуюм сорта. яке аз омилҳои боло рафтани нарху наво дар кишвар ин ворид нашудани маҳсулот аз кишварҳои хориҷа дар тӯли чанд ҳафтаи охир буда, омили дигараш баста шудани бархе аз корхонаҳои кишвар ба вазъияти вируси COVID-19 мебошад. аллакай дар кишвар аз моҳи июн фаъолияти ҳама корхонаҳои истеҳсолӣ ба ҷуз аз тарабхона, ошхона ва мағозаҳои фурӯши либосҳо иҷозат дода шуд. гуфта шудааст дар сомонаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд. гузориши Саид Мухтор Саид Анвар барои барномаи иттилоотӣ хабар.